салом алейкум, бо ма бо ами Шерхан, бо канали Шерхан Про. Ирӯз як мавзӯи интереснеро гуфтам шумо да гав занам, барое ки Вилсаком нау розетки ай ҳама беҳтарин технологияҳое ҳастанд ки ман фақат дар бораи техника гап мезанам. Азбасе ки озиваё гап задастан уже Шерхан дар ҷая уже тайёриша дидестай. Ман пока что ай социальни сет сар мекунам. Барои ай баски ки социальни сет чӣ хеле ки мо шумо мегем бо тоҷикӣ шабакахои ичтимоӣ гуфта мешавад, бисёр машҳурай дар хидмон, дар Узбекистон, дар Қирғизистон, Туркменистон, в общем-то стран СНГ. Аз ҳамин сабаб ман фикр кардам ки дар ҳамин давлатҳо кадом социальни сет боли развития, боли популярне и боли доступне барои мардум. Барои аввай и показа ай рӯи ҳисоботи рейтинги IT вебсайти Digital 2019 ҳамихе пешниҳод кардай рейтингша, яъне статистикаи муайяни хича шумо да гап мезанам ва ма бисёр гапҳома ай рӯи ҳамин статистикаи Digital 2019 гирифтагим. Барои яхело бояд ресурси доступа бояд гап занам ку ай куҷо аст, ай куҷо нестай. Тибқи нишондодҳои ҳамин ширкат дар Тоҷикистон примерно 360 000 одам инстаграма истифода мебарад. Яъне бини 360 000 одам. И медони примерно қариб як население Душанбе мешавад. Ну бисёртар вақт фикр мекунем ки аям бештаре, вале теъдодои официални регистратсия кардаги 360 000 ай. И соли 2019 омадагиай, яъне соли 2020 да фикр кунем ин теъдод уже 1 миллион шавад шояд. Ин фейсбук бошад 210 000 одамай, яъне 360-210. бо ирам учёти вая гирифтагиам ки хоме ки мисол як мода як бор медроя и истифода мебара, ҳамонра дар назар гирифтагиам. Тибқи омор Digital 2019 бисёр пользователо мардако иборат буданд, яъне ай мардако иборат буданд. И мардако бисёри ваё истифода мебурданд инстаграмара. мо ози инстаграм ма гуфтаистам, ака оператори мо ака умед гуфтаиста ки инстаграмма мегам мебахша инстаграм гуфтаиста. барои дан маме мо дар ресторани ваби сабиам ҷа шиштаген ҳамихе чойчара нӯшидест. чӯя нигоҳ кунед бачаҳко, ин ҳамин чӯй агар шуморо дар хонатон кунанд дар ду ҳаётон намехӯред чӯя. ай рӯи тибқи омори Digital 2019 шумо фаҳмиде ки мардако бисёртар дар интернет мешуда, яъне 73% интернета мардако иборат ай ва чанд фоизи остаткаша занҳо иборат ай. ва аз ин бармеояд ки мардуи мо бисёр развит, яъне активниянд дар интернет и соцсет дар Тоҷикистони хидмон и кӯшиш кардаистанд ки ҳамеша дар топ бошанд и чен занҳои хидмон. аз занҳои хидмон боша камакак система мо ҳам так мебинем дар инстаграма бисёриёшона, то есть инстаграм дар бисёриёшона мебинем, как бы ҳолиам камай. Неким як чиз нофаҳмо шуд ки чӣ ба дар рейтинги ҳамин рӯйхат одноклассники надромад, зеро ки 200 000 подписчик дора, яъне одам дора ай Тоҷикистон, ки намедонам ай сабаби чиз, яъне дохил нашида. дар Узбекистон ситуатсия ҳамчунин ранги Тоҷикистона, ягон хел фарқият намекунад. Мардакошам бисёртар истифода мебарад, чем заноша, и количество тақрибан мешава 1,7 миллион. И Узбекистон дар Средни Азия якум ҷо места барои истифода бурдани Инстаграм. 1,7 миллион активни подписчик, яъне як ҳафта пас то як ҳафта паса одамо медуранд. Яъне фаҳмиде? Не, шумо фаҳмидаисте ё ки не? Агар фаҳмида бошед дарси гӯш кунед ки в Узбекистони твиттера истифода мебаранд 160 000 одам. шумо представлят кардаисте бо твиттера фақат ферӯшникои US истифода мебарад, ягон одамое ки мисол high level-анд. ма ҳисоби вай гуфтаистам ки уже бачакои Узбекистон уже развитианда, бе ягон тариф, бе ягон чи уже твиттер истифода бурдаистанд. И марам ай ҳамин рӯз мерам зиёд дар твиттер аккаунти хидматҳоӣ мекунам, барое ки твиттер вообще дига ҷой, дига вообще планетай, и бояд ҳар яктаи мо шумоам нишон диҳем ки морам активние, моам ҳамихелем дар соцсет регистратсия кунем, алахусус дар твиттер. фейсбук бошад бачаҳо 850 000 тиш, яъне 850 000 ровно як ҳафта пас медуранд.
мебуранд, пост мекунанд, плюс прямой эфир мекунанд и так далее. Яъне аудиторияи фейсбуки ваёям тоже дар дуюм дараҷа места. Яъне 1,7 миллион инстаграм, 850 000 фейсбук, 16 000 дигар твиттер, мебахшед 160 000 дигар твиттер, 37 000 дигар линкедин. Вексон гап зада. Мегзарем дар бораи Қирғизистон, ба русӣ мешава Киргизистан. Фақат як чана медонам ки чи ба русоя хелош вақто Киргизистан мега, я вақто Киргизия мега. Коме ки медонад дар комментария бинависа илтимос. Айрӯи маълумотое ки гуфтам, ами рӯйхат моро пешниҳод кард. Дар рӯйхат гуфта шудае ки ҷумҳурии Қирғизистон, ҷумҳурии ҳамсояи мо ки дар пеши Боткент қарор дорад, яъне бултар севери мода, тақрибан корбарои фейсбукаш 690 000 одам буда, 690 000 одам, а инстаграм 1,6 миллион одам дошта, яъне 1 миллиону 600 000 одам. Количествои марду занаш бошад, мардош 51% ташкил мекунад, занош 49%, яъне иҷода камакак баробаршавиро уже дида мешавад ки дар иҷода аксарият уже зану мардам ҳамашон дар соцсетанд. вале вобаста ки дар Қирғизистон нархи интернет арзонтар, шояд ҳам аз ҳамин сабаб бошад, ёе ки фикр мекунем ки аз сабаби дигар ин бошад ки Қирғизистонда аҳолиш аз Тоҷикистон камакак поёнтар, вале аз сабаби ки интернет доступш бештар, шояд аз ҳамин сабаб қабилият кардагие ки мардум бештар дар интернет страничка, яъне регистратсия кунанд. Твиттер бошад 35,6 000 одам дорад дар Қирғизистон и 97 000 дигар линкедин. Прости гап, ма и страничкара, то есть и соцсета недавно нафаҳмидам, шумо метавонед ки дурои хоне тоже страничкаи назанед ки инҷа бисёр иностранцо мешинанд, лекин касе ки мехоҳад як чизи нав, ҳатман дурои линкедин ном доштем. Мардум беғарзи инстаграм и фейсбук истифода мебаранд дар ҷои якум одноклассника, барое ки дар и дига давлатҳо чӣ хеле ки мо шумо дидем одноклассник уже аз байн рафта истодааст, вале дар Қирғизистон бошад уже ҷои аввалро одноклассник мегирад, барое ки пешам истифода мебурдам, баъди вай истифода бурдан вконтакти мой мир, ну майлру мегуфтем як вақто, яъне вконтакти мой мирам тоже активно истифода мебарам. Фикр мекунем ки дар Ташкент ҳам бисёр одамо вконтакти истифода мебаранд, и чизи соза вконтакти. Мегзарем ба Қазоқистон, ҷумҳурии Қазоқистон. Қазоқистон вақте ки мара меган, ҳамун шоколадҳои Қазоқистон даёду мезанад, хеле плетичниянку флаги Қазоқистон задаги. Насчёти Қазоқистон боша бачако, вообще ситуация здесь по-другому, яъне чӣ хел айрӯи маълумоти Digital 2019 ки мо гуфтем рӯйхат чуна пешниҳод кардиянд, дар Қазоқистон тақрибан мардум чем мардора занҳо активни пользователи Инстаграм ва Фейсбук буданд. 54% одамо пользователи Фейсбук ва 57% дига мардумо, яъне соҳиби пользователи Инстаграм буданд. ба ҳамин хотир дар ҷои аввал меистад Инстаграма с активним пользователем 6,8 миллион одам, с активним пользователем, яъне ӯ неактивни пользователи якнима. Барои Фейсбук бошад 2,4 миллион, яъне дар интернет Қазоқистон бисёр ҷои мақоми нағз дорад и фикр мекунем ки развитиян ваён. 124 000 дигар Твиттер и 790 000 дигар линкедин. Бо як чиз дигар бояд қайд кард ки Қазоқистон беғарзи социални сети ки истифода мебаранд, и мо истифода мебарем ва истифода мебаранд, беғарзи Snapchat истифода мебаранд. Snapchat ҳама медонем ки дар давлатҳои араби бисёр популярне, бисёртар истифода мебаранд. Дар Қазоқистон уже 1 миллион уже пользователи активни дошта, яъне аз ин бармеяд ки 1 зарби 2 меша 3 миллион активни неактивни пользователи доранд. И бисёр нағза и пешравия. Ман фикр мекунам уровни ҳамун ҷои контенте ки мардум зиндагӣ мекунад, чанд қадар социални сет бисёр регистратсия карда бошанд, ҳамун қадар фаҳмиши мардум бештар мешавад ва фаҳмиши мардум нисбати IT технология бозам баландтар дар уҷада. Агар шумо масалан Қазоқистон раве хоҳед масалан чӣ гӯем масалан
доступ барои интернет хоҳед, интернет дар ҳама ҷои Қазоқистон ҳаст, без лимитай. Шумо метавонед дурои любой парк, любой кӯча, да кӯчаи ту, да кӯчаи ман, да кӯчаи ҳамсоя интернет беплай. Барои лекин дар паркҳои Қазоқистон интернет бепул шумо пайдо карда наметавонед, махсусан дар шаҳри худмон дар ҳама паркҳои шаҳр қариб интернетҳои бесплатни Wi-Fi, яъне Wi-Fi мондагианд. Шумо метавонед спокойно дурои интернета истифода баред бо суръати баландтарин. Туркменистон гандаи бад қиматтарин интернет дора и аз ҳамин сабаб шояд иҷада камакак тенденсияи пользователи соцсет поёнтар. Масалан чӣ хел тақрибан пользователи Facebook дар иҷада мушоҳида шуд тибқи ҳамин рӯйхати дата репортал 21 000 активни пользователи дар Facebook доранд и 32 000 активни пользователи дар Instagram доштанд. Бинед чӣ қадар дилтон месӯза ё намесӯза шуморо. 21 000 одам дар Facebook ва 32 000 дар Instagram бисёр камай. Лекин площади масоҳати заминиш аз Тоҷикистони моро 10 баробар калон, 10 баробар, 2 баробар ё 3 баробар. Ва мо фахр мекунем ки мо ҳамихе одамое ҳастем ки уже дар соцсетам уже гузашта ҳастем якчанд дараҷа. И фаҳмиши мо фикр мекунем ки назар ба дигар давлатҳора болимени дар ҷои муайянай баъд дар иҷадан туркмено истифода мебурдай. Твиттер 128 000 и 28 000 дигар LinkedIn. Мардош яъне 55%, 54% дигараш занно ташкил медоданд. Хулосаи габи намехе буд як мавзӯъчаи майда ки мо дар бораи истифода бари соцсет дар стран СНГ. Итог мавзӯи мо буд дар бораи социални сет дар Осиёи марказӣ. И мо барои шумо як рӯйхат я доклади майда ки пурмазмунро барои шумо гап задем ки чӣ қадар кадом соцсетҳо бештар истифода бурда мешавад. Баъд ҳамин бачаҳое ки комментария менависанд ё ягон чӣ менависанд, ҳамин одами баақл хича мефаҳмидагӣ пеша як комментария нависондан, пеша ҳамин даҳана ҳуй кардан як 10 бор фикр мекунад ки ҳамон вақте ки ҳамин гапа зад ё ягон комментария навист, ҳамон комментария нависондагиш фоидаи худаш да ҳаста ё ки фоидаи мада ҳаста. Барои бачако барои чӣ бисёр одамо уже дуромада ҳастанд дар соцсет. дар мобайни ман як гап занам барое ки соцсетам бисёр чизи нағз зиндагии мо шуморо як ба в кавичках чӣ кардаиста ихелӣ мекардана ё ихелӣ як ба зиндагии мо шуморо осон мекунад. Дар уҷада шумо ҳама чира мебинед, вай мекунед, мекунед. Лекин общение мо шуморо рӯз то рӯз кам кардаистем. Мо шумо кам гап мезанем, кам мешинем. Як вақто ман рӯз лентаи чира дидам, зодрӯзи хидмат соли 97 ё 98 сол дидам. Ман айдак будам, ҷада бисёр одамо ҷамъ шудагӣ буданд. И мисол гап мезадем, чақчақ мекардем, исту мекардем, торта мебридем. Ҳозир зодрӯза дар Инстаграм қайд кардаистанд. Ман рӯз зодрӯз доштум, допустим, манеё бисёриё дар Инстаграм зодрӯз муборак. Яъне хе зодрӯзои мо шуморам гузаштаистай. Яъне ҳама чи дар ҳамин ҷай дар соцсетай. Барои плюс минуси хичам дора, и коме ки мехоҳад ки ягон чизош фаъмонтар шава или рекламаш или бизнесиш нағзтар шава, бе и вообще кор карда намеша, и аирам отписаться карда намеша, барои ки замонаиро тақозо мекунад, ҳамаиро истифода мебара. Лекин як вақте мешава ки соцсетам уже аз мода мерава, як технологияи нав и чизоро мегирад. Кадом одаме ки нашоти разработкаи сайт ё предложение ё ки ягон сохтани идея, ягон чизи фикрунии нағз дорад ва мехоҳад идеяи худро дар амалия истифода барад, тогда шумо да ҳатман дар кор мешавад муроҷиат кунед ба акаи муҳтарам, акаи Умед Мирсадиков. Дар поён силкаи ака ҳастай, метавонед нашоти разработкаи сайт, нашоти дигар намуди IT технология ё ки ягон хеле шумо мушкилӣ доред, масалан барои SMM и так дали, шумо метавонед муроҷиат кунед дар ӯ ака. Поёна нигоҳ кунед, уҷа дар страничкаи мо просто медуре ё класс ё ки дискласс мемонед, и бинависа ки барои чӣ дискласс мондем. Агар видео махқултон нашид, метавонед вообще тамошо накунед. Барори кор.